ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастем, видеои моро тамошо мекунем, миннатдор ҳастам. Чӣ хеле апои меҳрубон, дар инҷа дидесем насти бошад. И видеои ма дар моҳи шарифи рамазонай, видеои 3-4 рӯзаи. Имрӯз вақт шид, ман хостам запис карда партом. Лула кабоб тайёр мекунем. Ба мо чӣ дар кора? 1 кило фарш дар кора. Фарши мо гӯшти холияй. Ана 1 дона пиёз дар кора, чеснок дар кора, 1 кусок хлеб намихел свежи дар кора. Ози мо ҳамаиро омехта када, баъд амро мекунем дар фарш. Зира дар кора, мирч дар кора, переправа дар кора барои переправаи шашликай. Намак, камтар роған, камтар об. Дӯстони азиз, хай тамошо кунед, акабо бинем видеои мо. Лула кабобои мо чӣ хел меома бошанд. То ахира бо мо бошен, апои меҳрубон. Касоне ки ҳамин видеои маро мебинанд, ҳатман лайкро фаромӯш накунед. Рекламаро нагардонед апои ширин.
вобаста ба мазза ҳам ҳастай. дареҷа бошад. рӯзиам 9 мая дӯстони азиз. кӯдакҳо тамошо карданд. карусели сусу камтар бозӣ канд. ман видеои партофта будам, ҷошта видеода ҷо нашид ки бонам. хайнам имрӯз вақт соатш омад, хостам партом. кӯдакҳо я бургеришон харидем дар инҷа обед кесан. хайҷа рӯзи 9 мая мо рӯза дорем дӯстони азиз. хайнама хел бо мо бошен. касоне ки видеои мо дар нав меҳмон мешавад, ҳатман